салом дӯстон, хабари хуш барои мухлисони футбол ин рекорди навбатии Криштиану Роналдо мебошад. Ӯ бо голҳои худ ба Португалия кӯмак кард ки Ирландияро дар бозии санҷишӣ мағлуб кунад ва ин бозии рекордӣ барои худи Роналдо аст. Футболбози Португалия аз ҳама зиёд дар сатҳи баланд бозӣ кард 1126 маротиба ва бо ин нишондод ӯ аз дарвозабони бразилӣ Сени пеш гузашт. Роналдо дубл кард ва голи 130-уми ӯ дар тими мунтахаб буд. Аз рӯи голҳо рекордҳои худашро ӯ шикастан мегирад. Аз бозии Роналдо дар ҷоми Аврупо бояд лаззат баред, дигар ӯ ҳам канор меравад. Тасаввур кунед, маротибаи шашум ӯ дар чемпионати Аврупо бозӣ мекунад ки ин рӯйдоди нодир аст. Агар он ҷо бо Португалия ғалаба кунад, барои тӯби тиллоӣ ҳам даъвогари асосӣ мешавад. Акнун лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем ба пешниҳоди хабарҳои дигар мегузарем. Дӯстон, Евро 2024 ба наздикӣ сар мешавад ва моро тоб рақобатҳои беҳтарин мунтахабҳо дар майдонҳои Олмон интизор аст. Дар кушодашавии турнир соҳибони майдон Шотландияро месанҷанд, Венгрия қувваи худро бо Швейтсария месанҷад, дар гурӯҳи марг Испания рақобат мебандад бо Хорватия, Италияро вохӯрӣ бо Албания интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мунтахаби Тоҷикистон марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонро бо пирӯзии бузург зидди Покистон ҷамъбаст кард. Тими миллӣ дар бозии охирин ки дигар ҳеҷ аҳамияте надошт ғалаба кард. Тоҷикистон ба дарвозаи Покистон аллакай дар нимаи аввал бо талоши Шервони Мабадшоев гол зад. Ду голи баъдиро дар нимаи дуюми бозӣ Сафаров ва Ҳанонов ба самар расонинданд. Даромади гап, голи охирини ин дидор дар иҷрои Ваҳдат Ҳанонов як шоҳкорӣ буд. Аз ин пас тими моро зарур аст ки чунин голҳои зеборо дар роҳи расидан ба ҷоми Осиё 2029 бештар зананд. Се голи беҷавоб хӯрдани покистониҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе албатта ки андак ғамгинию дардро камтар кард, вале ҳарчи ки набошад, ормонҳои рафтан ба ҷоми ҷаҳон дигар аз даст рафт. Пирӯзӣ дар бозии охирин зидди Покистон агар бо ҳисоби 10-0 ҳам ба даст меомад, бароямон ҳеҷ фоида намекард. Баъзе мухлисон ҳатто метавонанд дилро ба он таскин бахшанд ки мунтахаби Урдун дар гурӯҳи мо якум шуд, яъне онҳо воқеан ҳам зур буданд ки баъди пирӯзии сафарӣ дар Арабистон саудиёнро ҳам ба зинаи дуюм фароварданд. Натиҷау рекордҳое ки Байер Ливеркузен мавсими қаблӣ ба номаш навишта кард, дастҳои пулдорро маҷбур кардааст ки аз пеши варзишгоҳи ин тим дур нараванд. Бавария ба як гуфти атрофи қарордодҳои инфиродӣ бо Ҷонатан Та ба мувофиқа расидааст. Ин навбат бошад Барселона дар мавриди харидории Ҷереми Фримпонг гуфтушунидҳоро сар кардааст. Агар гапу кор чунин бошад, Байер ҳам ба мисоли Монако ва Аякс ба зудӣ ғорат мешавад. Дар иловаи нақшаҳои трансферӣ Барса метавон гуфт ки нилнориҳо ҳатто тайёранд Ансу Фати ва чанд миқдор пулро ба Олмон равон кунанд. Дифоъгар ба дараҷае барои Барса писанд омадааст ки дастаи Лапорта ҳатто Мессии ояндаро ҳам ба муҳоҷират равон мекунанд. Ҷереми Фримпонг аслан аз зумраи бозингарони калидии дастаи Хаби Алонсо дар мавсими қаблӣ буда, аз даст додани ӯ барои дорусозон худ як талафоти бузург хоҳад буд. Дар 47 бозии мавсими қаблӣ футболбози голландӣ муаллифи 14 гол ва 10 ассист шудааст. Ҳам ин омори рангину ҳам сину соли ҷавонаш ин қадар диққатҳоро ба самташ зиёд кардааст. Дифоъгари 23 солаи мунтахаби Нидерланд мавсими қаблӣ дар радифи нафарони дигари муваффақи дастаи дорусозон худро аз мусби нишон дода тавонист. Арзиши ин бозингар бошад 50 миллион евро буда. Агар Барса чунин пулро ба зудӣ пайдо карда тавонад, пас Фримпонгам метавонад аз Олмон канор равад. Дар худи Испания бошад беҳтарин нишонзани Ла Лига дар мавсими қаблӣ муҳоҷирати дохилӣ анҷом дода нест. Ин ҷо гап сари ҳамлавари Жирона Артем Довбик меравад ки аз тими каталонии Жирона ба Атлетико Мадрид рафта нест. Чӣ тавре бисёриҳо менависанд, ҳамлавари мунтахаби Украина аллакай оиди қарордодҳои инфиродӣ бо мадридиён ба мувофиқа расида, ин тобистон метавонад ба тими зуртаре равад. Ин тими зуртару номдортар ҳам чӣ тавре гуфтем Атлетико Мадрид аст, вале бояд иқрор омад ки мавсими қаблӣ Жирона зуртар аз Атлетико буд ва чемпионатро низ болотар аз ин тим ҷамъбаст кард.
ҳамовари марказии 26-солаи мунтахаби Украина ба назарам баъди бозиҳои Евро 2024 дар масъалаи трансферҳо даст ба кор мешавад. Довбеки украинӣ аслан дар бозори 35 миллион евро нархгузарӣ шуда, агар чунин голзаниҳояш бошанд барои дилхоҳ дастаи Аврупо дар кор аст. Артем дар мавсими қаблии Примера аз 36 бозӣ бо 24 голу 8 паси голӣ берун шуд. Маҳз баъди доштани чунин омор ӯро беҳтарин нишонзани чемпионати Испания эътироф карданд. Дастааш Жирона бошад, дар сурати аз даст додани чунин ҳамовари сергол аз ҳозир метавонад барояш нафари мутобиқро пайдо намояд. Як хабари дигар ба Реал рабт дорад. Ин навбат Роналдо аз дастааш хоҳиш кардааст то бо ҳар роҳе набошад дифогари олмонии Бланкос Антонио Рудигерро харидорӣ намоянд. Ал-Наср ҳам бо пешниҳоди 200 миллион евро баҳри ин дифогар мехоҳад ӯро ба чемпионати хеш барад. Барои худи Рудигер бошад маоси 4-солаи 100 миллион евро пешниҳод кардаанд. Ба назарам айни ҳол Рудигер кулли диққатҳоро ба еврои хонагӣ кардааст, вале баъдан ӯ ҳатман ба чунин пешниҳод назар мекунад. Дар омади гап як дифогари дигари бо маҳорати футболи аврупои Калиду Кулибали аллакай дар замини саудиён аст ва Рудигер ҳам метавонад ба самти пул равад. Аслан Рудигер чун ғолиби ин мавсими Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳо метавонад ба ин пешниҳодҳо розӣ нашавад, зеро бо Реал ӯро боз ҷоизаҳои дигари арзишманд дар пеш интизоранд. Бо вуҷуди бозии барқарори хеш ва хунсардии хосат дар хатти дифоъ, айни ҳол барои Анчелоти маҳз Рудигер чеҳраи калидӣ аст. Агар яке шавад Рудигер ҳам ба самти кор кардани пули бештар равад, пас Реал бе дифогари асосӣ дар нимароҳ мемонад. Вале ба назарам худи Рудигер ба ин трансфер розӣ намешавад. Дар ватани футбол бошад фурсатҳои ахир гапҳо атрофи рафтани Пеп зиёданд. Чанде пеш аз оне мегуфтанд ки Гвардиола баъди соли 2025 аз Ман Сити меравад. Ҳамин тариқ Пеп айни ҳол нақшаи рӯшане барои ояндааш дар Сити надорад. Ӯ худ мегӯяд ки айни ҳол дар қиёс ба мондан дар ин тим ман ба рафтан наздикам. Мутахассиси 53-солаи испанӣ ки аслан замони кор дар Барселона чун мураббӣ ном бароварда буд, бо Ман Сити чӣ ҷоизае буд ба даст овард. Баъди омадани ӯ ба Англия ҳеҷ интригае дар пойгаи қаҳрамонии Премер Лигаи Англия намонд ва бештару бештар танҳо дастаи ӯ қаҳрамон мешавад. Мавсими қаблӣ Ман Сити аллакай аз чорумин қаҳрамонии пайҳами хеш дар Премер Лигаи Англия истиқбол гирифт. Пеп аз соли 2016 ҷониб дар Сити мураббӣ буда мавсими 2022-23 аллакай ба гирифтани требли ҷоизавӣ даст ёфт. Беҳтарин мураббии футболӣ бино ба фарзияи бештаринҳо дилхоҳ ҷое ки равад олам гулистон мешавад. Аз ин рӯ баъди ин қадар пирӯзиҳо бо Сити бояд ки кор ба дастҳои дигарро ҳам таҷриба кард. Хулас ки Пеп ба мисоли тимҳои дигар аз Ман Сити ҳам агар рафтанӣ бошад худсарона қарор қабул мекунад. Ӯ аз камшумортарин мураббиёнест ки ҳеҷ вақт аз вазифа сабукдӯш нашудааст. Бо чунин ранг гирифтани кор дар оянда низ дар масъалаи ронда шудан аз вазифа ҷавоби рад нахоҳад гирифт. ба ҳамин тамом бордигарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.